Бо дуруд ба бинандаҳои азизу арҷманд, алоқамандони ҳамешагии футбол ва бахусус бинандаҳои ҳамешагии шабакаи варзиш. Инак барномаи 90 дақиқа боз ҳам манзури шумо мегардад. Дар ин ҳафта ва имрӯз мо як меҳмони вижа дорем, ки аз худи Ҳиндустон ба барномаи мо ташриф оварданд. Комрон Турсунов аст, футболбози дастаи Раҷастан Юнайтед ва тими миллии футболи Тоҷикистон, ки ҳамин ҳоло дар Тоҷикистон қарор доранд. Хуш омадед ба барнома ва умуман хуш омадед ба Тоҷикистон. Ташаккури зиёд. Саломи худро ба кулли мухлисони футболи тоҷик мерасонам ва ба шабакаи телевизиони варзиш, ба барномаи 90 дақиқа. Ташаккури зиёд, Комрон. Чун медонем, шумо чанд ҳафта пештар ба Ҳиндустон рафтед, аммо дар як муддати кӯтоҳ зуд ба ватан баргаштед. Хуб, сарусадоҳо хеле ҳам зиёд ҳастанд миёни мухлисони футбол, ки чаро Комрон баргашт, ва баъзеҳо ҳам бар он назаранд, ки шумо бо дастаи Раҷастан ба мувофиқа нарасидед. Хуб, ин чӣ гуна аст ва чаро дар як муддати кӯтоҳ баргаштед? Мешунавем аз забони шумо. Не, ин тавр нест. Баъд аз тамом шудани Лигаи олии Тоҷикистон шартномаи ман бо дастаи Хуҷанд ба анҷом расид ва ман бо дастаи Раҷастан Юнайтед, дар Ҳиндустон, дар шаҳри Ҷайпур ҷойгир аст, шартнома ба имзо расондам. Мо ба он ҷо рафтем, машқу тамринот кардем, чемпионат як бозӣ шид. Як давр гузашт. Баъд аз он, чӣ хел ки медонед, COVID-19 дар он ҷо хело вазъият ҷиддӣ. Аз ҳамин сабаб Федератсияи футболи Ҳиндустон ба қарор омаданд, ки камтар лигаро манъ кунанд. Яъне то кадом муддат бозиҳо баргузор намешаванд? Ҳозир аввали моҳи феврал дар он ҷо чӣ мешавад, ҳамсӯҳбат мешаванд федератсияи футбол, баъд аз он қарор мебароранд. Кай давом мекунад? Бале, чемпионат аз моҳи март боз шурӯъ мешавад дар дигар шаҳр. Бале, дар дигар шаҳр. Бале. Хуб, мутаваҷҷеҳ мешавем ҳоло, ки шумо қаблан, қабл аз Раҷастан Юнайтед, дар якчанд дастаҳои дигар бозӣ кардед ва ин тим шашумин бошгоҳ барои шумо дар фаъолияти футболбозиятон ба ҳисоб меравад, чун дар Регар Тадаз бозӣ кардед, Истиқлол, Моҳун Баган, Трау, Хуҷанд ва инак Раҷастан. Хуб, кӣ боис шуд, ки шумо давоми чанд сол ҳунарнамои худро дар чемпионати Лигаи якуми Ҳиндустон идома диҳед? Хуб, аниқтараш, масъули бурдан ё гузариши шумо ба ин дастаҳо кӣ аст? Баъд аз бозиҳои тими миллии Тоҷикистон, ки мо дар Ҳиндустон бозӣ кардем, дар шаҳри Ҳайдаробод, баъд аз ҳамон бозиҳо уже, яъне, агентҳо, скаутҳо ба ман уже бисёртар баромаданд, ки хостанд, ки ман дар дигар лигаҳо бозӣ кунам. Хуб, кӣ аст агенти асосии шумо? Айни ҳол ман бо агенти менеҷери худ, ки аз шаҳри Италия аст, аз давлати Италия. Бале, қарордод дорам бо он, айни ҳол бо он кор карда истодам. Хуб, як чиз барои мо рӯшан нест: футболбозон бо агентҳо, масалан, футболбозони тоҷик чӣ гуна қарордод мебанданд? Масалан, шумо ба дастаи Раҷастан пайвастед. Хуб, агенти шумо барои гузариш чӣ фоида мебинад ва чӣ гуна тавоқуфҳо миёни шумову ин нафар сурат мегирад? Аввал агент ба мо пешниҳод мекунад, ки ба кадом дастаҳо мехоҳӣ бозӣ кардан, ва тамоми шарту шароитҳои моро пурсон мешавад. Баъд аз он ки ба мо ки маъқул шуд, мо розӣ мешавем. Хуб, чӣ шарту шароит шуморо водор кард, ки ба дастаи Раҷастан гузаред? Раҷастан Юнайтед, барои чӣ ман боз ба Ҳиндустон баргаштам? Тамоми Ҳиндустон маро дӯст медоранд. Рости гап, чӣ хеле ки дар Тоҷикистоне, дар он ҷо ман вообще бисёре ба дӯст медорам. Ва ҳатто мо як мусоҳибаи шумо, вақте ки бори аввал ба Ҳиндустон рафтед, дар фурудгоҳ ҳам дида будем, ки хабарнигорон чӣ гуна шуморо пешвоз гирифтанд. Бале, ин дар карьераи ман дар якумин бор буд. Баъд аз Аврупо ман баргаштам ба дастаи Истиқлол ва гузариш кардам дар Мохун Баган. Чӣ хел ки маро дар фурудгоҳ пешвоз гирифтанд, ин якумин бор дар ҳаёту фаъолияти футболбозии ман буд. Хато накунам, як 500-та мухлис буд. Ҷамъ омада. Бале. What do you feel? Sorry, I am very tired. Oh, yeah, I know, I know. Answer me tomorrow, yeah? Okay. Thank you. Okay. Хуб, чаро дар Моҳун Баган фаъолияти шумо дуру дароз давом накард? Танҳо як мавсим бозӣ кардед, даста муваффақ шуд дар он мусобиқа. Ва баъдан қарордод ба имзо нарасонид. Баъд аз Аврупо ман баргаштам ба Истиқлол. Баъд аз он мураббии испанӣ бо ман дар он ҷо хело нағз буд. Он маро дар он ҷо таклиф кард, дар Мохунбаган. Ман рафтам, бозӣ кардем, чемпиони Ай-Лиг шудем. Баъд аз он дар даста тағйирот бисёр шуд. Тамоми испанцо командаро харидорӣ карданд. Испаниҳо. Бале, аз 75% дастаро Атлетико Мадрид харидорӣ намуд. Команда куллан уже дигар шуд. Яъне дар Ҳиндустон фарм клубҳои дастаҳои Аврупо зиёд ҳастанд? Бале, бале, тамоми дастаҳоро дастаҳои Аврупо нигоҳбин мекунанд. Саҳмияҳои онҳоро? Тамом, ҳама саҳмияҳошонро дастаҳои Аврупо чӣ гирифтагӣ, харида гирифтагӣ. Баъдан шумо гузаштед ба Трау, он ҳам дар лига як, Ай Лига буд. Бале. Он ҷо ҳам як сол ҳунарнамоӣ кардед. Хуб, ва ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамон 9 сонияе, ки Комрон Турсунов дар ҳайати ин даста, агар хато накунам, гол зада буд. Биёед, мутаваҷҷеҳ мешавем, баъдан суҳбатро идома медиҳем. One team from the north and the other from the northeast, both having the chance to go northernmost in the Hero I League table today. And an early shot coming in, and it might just be the quickest goal in Hero I League history. It's 1-0 to Trau. What a strike that was! It was a poor clearance, but Komron Tusunov into the side, his first game in the I League for his. Комрон, ин ҳолате, ки дар як бозии дастаи Трау сурат гирифт, шумо дар 9 сонияи аввали бозӣ гол задед ва ин дар таърихи чемпионати Ҳиндустон бори аввал будааст. Ин барои шумо чӣ гуна иттифоқ афтод? Ин кадом бозӣ буд ва умуман худро чӣ гуна ҳис кардед, ки дар нафасҳои аввали рақобат шумо муаллифи гол шудед? Дар дастаи Трау аввалин бозии ман буд. Якумин бозӣ. Якумин бозӣ буд, бо дар стадиони Мохун Баган. Дар дастаи қаблӣ. Қаблӣ, дар қабли стадиона. Якум ман намедонистам, ин рекорд аст. Аввал намедонистам, баъд аз бозӣ фаҳмидам, ки ин голи ман рекордӣ будааст. Ҳама маро табрик мекунанд. Баъд фаҳмидам, ки рекордӣ аст. Хеле хурсанд мешавӣ. Бале, лаҳзаи фаромӯшнашаванда аст. Конечно, я номи Тоҷикистон, номи ман, байрақи Тоҷикистон дар он ҷо уже, фикр мекунам, оли хело меистаи гол рекорд. Бале, ва умуман нафароне, ки бояд ин рекордро шикананд, бояд ҳадди ақал дар 8 сония дар аввали рақобат гол зананд. Хуб, дар Трау ҳам созишнома миёни шумо ин даста чӣ гуна буд? Як сол ё ки давоми чанд сол? Як сол буд. Онҳо хостанд шартномаро бо ман тамдид кунанд. Шарту шароитое, ки ба мо маъқул нашуд, ман намондам дар он даста. Баъд дар он ҷо боз пауза шид. Ҳамин чемпионат, ки гуфтанд, аз бояд аз июн сар мешид, гуфтанд, ки дар январ сар мешавад. Ман фикр кардам, 6 моҳ без футбол намонам, ба дастаи Хуҷанд гузариш кардам. Яъне гузариши шумо ба дастаи Хуҷанд хуб буд? Хуб буд. Хуб. Не, без бозӣ мемондам. Бебозӣ мемондед, яъне таҷриба камтар. Бале, бале. Хуб, Комрон, дар Ҳиндустон Суперлига ҳаст ва Ай Лига ё худ Лигаи якум ҳаст. Хуб, фарқияти ҳаминҳо дар чӣ аст? Масалан, замоне ки шумо ба дастаҳои, масалан, Моҳун Баган, Трауа рафтед, бисёриҳо гуфтанд, ки ин мусобиқаи асосии Ҳиндустон нест, ин мусобиқаи поёнтар аст ва набояд бозингари тими миллӣ ба ҳамин гуна дастаҳо равад. Хуб, назари шумо? Бале, бале, ба ин савол бисёр кас ба ман ҳам менависад. Ман ҳозир яку ҷавобаша мегӯм. Дар Ҳиндустон ду лига аст: Суперлига ҳаст, Ай Лиг ҳаст. Суперлига ин закрытый чемпионат. Мусобиқаи тиҷоратӣ. Бале, як 10 даста аста, ягон даста ба поён намеғалта, ҷои охирон кадом мегирифт, намеғалта. Ҳамин 10 даста круговой между собой бозӣ. Мекунанд, даври худ бозӣ мекунанд, тамом. Лигаи якум ранги лигаи худмо, высшая лига, лигаи олӣ аст. Кадом даста чемпион мешавад, ба Лига чемпиони Осиё роҳхат мегирад, кадом дастае, ки охирон ду даста охирон ҷой гирифт, ба лигаи дуюм меғалтад. Хуб, умуман футбол дар Ҳиндустон чӣ гуна аст? Фарқи чемпионати Ҳиндустон ва чемпионати мо дар чи аст? Шумо дар ду чемпионат бозӣ кардед. Бале, чемпионати Ҳиндустон назар ба чемпионати мо камтар Чӣ хел бугум, сахттар аст аз ҷиҳати пурқувваттар аст, аз ҷиҳати легионеро, барое ки дар даста фақат бозингарои испанӣ, бразилӣ, аргентинӣ даъват мекунанд, тамоми мураббиҳошонам аз хориҷа аст. Бале, хуб, Комрон, ба назари шумо ин чӣ аҳамият дорад барои футболи Ҳиндустон? Масалан, мо тими миллии Ҳиндустонро медонем, ки чандон натиҷаҳои баланд нишон намедиҳад, вале мусобиқааш ҳам Ай Лига, ҳам Суперлига, фикр мекунам, яке аз беҳтаринҳо, ки беҳтарин бозингарон онҷо мераванд. Мехоҳанд ку футболи худро дар сатҳи баланд бардоштанд. Аз ҳамин ҷиҳат мураббиҳои хориҷӣ даъват мекунанд, футболистҳои хориҷӣ даъват мекунанд, ки бо футболбозони местный, маҳаллӣ, маҳаллӣ бозӣ кунанд, таҷриба гиранд. Таҷриба гиранд. Хуб, ҳамин ҳоло дар дастаи Траура, ки қаблан шумо бозӣ мекардед, як бозингаре, ки соли гузашта дар чемпионати Тоҷикистон бозӣ кард, Акубир Тураев, аз Эсхата рафт. Хуб, бо шумо ягон, гӯем ки, муносибат дошт ва аз шумо ҳам ягон чизҳои муҳимро аз Траура пурсид? Аз ман пеш аз вай рафтанаш аз ман пурсид, даста дар кадом ҷиҳат нағз аст, суст аст. Ман ба ӯ гуфтам ҳамашро. Менеҷерош сатҳи олӣ, ҳурмату эҳтиромашон дар сатҳи аввал аст. Бо футболбозон, хусусан дар ҳамаи Ҳиндустон, худатро ҳис мекунӣ, ки футболист. Бале, яъне эҳтиром доранд ба бозингар, ба футболбоз. Хуб, Фатҳулло Фатҳуллоев қаблан дар Ҳиндустон бозӣ кард, дар Суперлига. Дар Суперлига. Бале, дар Суперлига бозӣ кардан хуб аст ё ки дар лигаи якум ё Ай Лига, кадомаш хубтар аст? Суперлигада тамоми таҷрибадоро бозӣ мекунанд, тамоми футболистҳои номдор, чун дар он ҷо тамоми футболистҳои номдор мебиёнд. Дар он ҷо бозӣ кардан осонтар аст. Ва Фатло Фатлоев ҳам барои мо як бозингари номдор аст. Ин хотир бозӣ кардани ӯ дар он ҷо ҳам, фикр мекунам, боиси ифтихор аст. Хуб, Комрон, дар худи Ҳиндустон варзиши рақами як чаро футбол нест? Дар он ҷо ман ҳам аз намедонам, дар он ҷо бисёртар ҳамин крикет. Бале, крикет аст. Номер один мегӯянд. Рақами як. Рақами як, футбол сатҳи дуюм. Умуман, буд ҳолатҳое, ки шумо ба крикет машғул шудед? Не, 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 ман намефаҳмам. Умуман? Умуман. Хуб. Лекин дар кӯчаҳо мебинӣ, ҳама крикет бозӣ мекунанд, футбол не. Футбол нест. Не. Хуб, Раҷастан Юнайтед, ин даста аз кадом шаҳр аст ва чӣ таърих дорад? Раҷастан Юнайтед дар шаҳри Ҷайпур ҷойгир аст, ҷои аз ҳама таърихии Ҳиндустон. Даста нав ташкил шуд, чемпиони якум дивизион квалификатсия роҳат гирифт, ҳозир дар Ай-Лиг бозӣ мекунанд. Ният дорад, ки соли оянда дар Суперлига иштирок кунад. Хуб, барои Суперлига бозӣ кардан чӣ талаботҳоро бояд дастаҳо иҷро кунанд? Талабот: бояд як сол дар Ай-Лиг бозӣ кунӣ, баъд тамоми шарту шароитҳои Суперлигаро даста иҷро мекунад, бозӣ мекунад. Хуб, ташаккур. Хуб, Хуҷанд барои шумо чӣ гуна буд соли гузашта, замоне ки дар Хуҷанд бозӣ мекардед? Ғайр аз он ки Раҷастан Юнайтед ба шумо пешниҳод кард, боз дигар пешниҳодҳо буданд? Буданд, пешниҳодҳо буданд. Чаро ман махсус бо Ҳиндустонро интихоб кардам? Чун нав пеш гуфтам, дар он ҷо тамоми мухлисон менавистанд ба ман, ки баргард, баргард, баргард. Барои хотири мухлисонам ман ба он ҷо гаштам. Хуб, пешниҳодҳо аз куҷо буданд, ғайр аз Ҳиндустон? Буданд, аз дастаҳои Беларусия, Малайзия, аз ҳамин давлатҳо буданд, аз Чаро Беларусияро интихоб накардед? Хай, аку ин интихоби шумо аст. Интихоби ман. Хуб, ҳолати молиявиаш ҳам хуб аст? Хуб аст, хуб аст. Солҳое ки дар Моҳун Баган ва Траура бозӣ мекардед, умуман буд ҳолатҳое, ки муносибат бо мураббӣ, муносибат бо роҳбарияти даста, муносибат бо футболбозон тағйир ёфта бошад? Не, не, он ҷо ҳама дар сатҳи олӣ, профессионал, чӣ хеле ки мегӯянд, мураббиё профессионал, тамоми менеҷерро, тамоми ҳамаш дар сатҳи олӣ аст. Мохун Баган ин аз ҳама қадимтарин дастаи Ҳиндустон, даже дар Осиё, соли 1899 ташкил ёфтааст. Аз ҳама бисёртар ҷом, кубоки гирифтагӣ. Яъне дастаи серҷоизатарин, баъд номер як ҳам мегӯянд дар Ҳиндустон. Дар Ҳиндустон. Бале, Мохун. Хуб, аз Суперлига ягон пешниҳод набуд барои шумо? Пешниҳод буд, пешниҳод буду чӣ хеле ки агенти ман ҳамин ҷоро ба ман тавсия дод. Тавсия дод. Хуб. Хуб, агент аз гузариши шумо болотар мо ишора кардем, чӣ фоида ба даст меоварад? Масалан, фоизи муайяни маош ё ки танҳо аз гузариш? Не, аз гузаришам фоида ба даст меорад. 10% общий годовой футболист. Яъне солона ё ки моҳона? Солона. Солона. Бисёр хуб аст. Хуб, Комрон Турсунов, шумо қаблан дар ҳоле ба тими мунтахаби миллӣ пайваста даъват мешудед, ки андаке аз футбол ҳам дур будед. Як муддат шумо қариб дар ягон даста бозӣ намекардед баъд аз омадан аз Ҳиндустон, вале ба тими миллӣ даъват шудед. Хуб, бисёре аз мухлисон ҳам норозигӣ карданд, ки чаро Усмон Тошев Комрон Турсуновро даъват кард. Хуб, аз лиҳози равонӣ, аз лиҳози психологӣ ин ба шумо таъсир намерасонид? Йохан Кроф мега, ки критика делает футболиста успешным. Ман инро наоборот ба худ мегирам. Нағз қабул мекунам. Нағз қабул мекунам. Наоборот, критика ин наоборот да ман ҳамин як нерӯи дигар мебахшад, ки я должен, ман бояд чиз ки дар худ мақсад гузоштам, ман ба он расам. Хуб, он голе ки шумо дар ҳамон мусобиқае, ки агар хато накунам, дар Ҳиндустон буд, задед, яке аз голҳои беҳтарин ҳам буд. Хуб, дар тими миллӣ аз ҳама голи зебо, аз ҳама бозии хотирмон барои шумо ин кадом рақобат буд? Рости гап, баъд аз ҳамин гол уже ман ба Аврупо рафтам. Ин ҳамин гол, чӣ хел мегӯям, яъне роҳи шуморо барои оянда, барои фаъолияти минбаъда кушод. Бале, бале, именно ҳамин голе ки дар Сурия ман ба дарвозаи Сурия дар Ҳиндустон задам, баъд аз ҳамин гол уже тамоми ҷои ман кушода шуд. Бале. Хуб, умуман, замоне ки шумо дар Регар Татаз бозӣ мекардед, дар як мусоҳиба гуфта будед, ки ман орзу дорам, ки дар Истиқлол бозӣ кунам. Чаро ҳамон солҳо ҳамин гуна андеша буд? Оё шумо воқеан ҳам муваффақ шудед, ки дар Истиқлол бозӣ кардед бо пиранҳои ин тим ва ҳатто чемпиони Тоҷикистон ҳам шудед? Ҳар як футболист бояд дар худ мақсад гузорад, ки ҳама вақт ба пеш ҳаракат кунад. Бале, ман Регар Тадаз маро тарбия кард, вале Истиқлол роҳи маро кушод. Ман ба ин ду даста ҳама вақт комёбӣ орзумандам. Бале, эҳтироми хоса ҳам доред нисбати он дастаҳо. Хуб, Истиқлол ҳам ҳоло дар як мусобиқаи ҳунарнамоӣ мекунад, ки шарафи футболи Тоҷикистонро ҳимоя мекунад, Лигаи қаҳрамонони Осиё, ки соли гузашта хеле хуб, арзанда дифоъ кард. Ва имсол бубинед, бисёре аз бозингарон рафтанд аз Истиқлол. Шумо ҳамчун футболбоз сабаби инро дар чӣ мебинед? Оё Истиқлол дар муддати кӯтоҳ метавонад ҳайати пурқувватро ташкил кунад ва дар Лигаи чемпионҳо сазовор? Бале, чӣ хеле ки ман мебинам, тамоми футболбозон уже тарки даста карда истоданд баъд аз ҳамин натиҷаҳои Лигаи қаҳрамони Осиё, ки даста дар сатҳи олӣ баромад кард. Уже тамоми скаутҳои Аврупои, Осиё уже дар тамоми футболбозони тоҷик уже таваҷҷӯҳ карданд. Бибинед, ҳозир ҳама баромадаеста. Ин наоборот як фахри тоҷик аст, ки ҳар як футболист буромада аз берун кишвар бозӣ кардаистанд. Хуб, ба назари шумо, трансфери аз ҳама муваффақи Истиқлол дар ҳамин давра гузариши кадом футболбоз буд ба дастаи хориҷ? Ба дастаи хориҷ, фикр мекунам, ин Манучер Сафаров кати Ваҳдат Ҳанов, ки дар дастаи эрони Персеполис гузариш карданд, ки ин даста хеле беҳтарин даста аст. Бале. Хуб, ташаккури зиёд. Мухлисон ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва махсусан дар саҳифаи барномаи 90 дақиқа дар Инстаграм ҳам суолҳо пешниҳод карданд ва ҳоло имкон дорем, ки онҳоро барои шумо дода бошем. Хуб, суолҳо албатта роҷеъ ба фаъолияти шумо, роҷеъ ба нақшаҳои ояндае, ки шумо дар пеш доред, дода шудааст. Хуб, ҳамин ҳоло яке аз корбарони саҳифаи 90 дақиқа дар Инстаграм менависанд, ки барои чӣ дар бозии финал хати бозингарои Истиқлол бисёр ҷанг кардан? Ин кадом бозӣ буд ва чаро ҳамин гуна ҳолат? Намедонам, мумкин дар финали Ҷоми Тоҷикистон буд. Финали Ҷоми Тоҷикистон дар Хуҷанд, ба фикрам, бо кадом футболбоз? Бо бозингарони Истиқлол. Не, акуман бо ҳеҷ кас. Ман ҳама вақт соперники худро ҳурмат мекунам, эҳтиром мекунам. Бале. Хуб, ин суолро доданд Зиёев, яке аз корбарони саҳифаи мо. Хуб, нафари дигар менависад, Назаров: барои футболбози муваффақ шудан чӣ муҳимтар аст, машқ, мураббӣ ё маблағ? Ба фикри ман, якум сабр. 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 Футболбоз бояд сабр кунад, машқу тамринонашро Ҳама вақт идома додан гирад. Бале, яъне ҳама чиз дар оянда Дар баъдан оянда мешавад. мешавад. Хуб, Ҳакимов менависад, яке аз корбарони дигар: барои чӣ боз ба лигаи футболи Ҳиндустон рафтед? Дигар вариантҳо набуданд? Чӣ хеле ки гуфтам, барои мухлисонам ман баргашт. Бале. Мубориз савол медиҳад: акай Комрон, шумо фарқияти чемпионати Тоҷикистонро аз дигар мамлакатҳо, хусусан Ҳиндустон ва Индонезия, дар чӣ мебинед? Камбудии чемпионати худамон ғайр аз молия боз дар чист? Чаро чемпионати мо ҳоло ҳам заиф аст? Боқӣ ба шумо муваффақият хоҳонем. Ташаккури зиёд. Лигаи дигар давлатҳо аз ҷиҳати ҳамин легионерро фарқ дорад, чун ҳафт ҳашта легионер мебиёранд ба даста, чемпионаташон боз ҳам пурқувваттар пурқувват мешавад. Яъне мешавад. Ҳолати молиявӣ ҳам таъсиргузор Бале, аст. Вақте якум агар як молиявӣ. даста ҳолати молиявиаш хуб бошад, он ҷо беҳтарин легионерро даъват мешавад, мисле ки, масалан, Истиқлол чунин бозигаронро даъват мекунад. Хуб, як суоли дигар, суоли аҷоиб аз саҳифаи Инстаграми 90 дақиқа: агар Месси аз яке аз давлатҳои Аврупо мешуд, ё чемпиони ҷаҳон шуданаш осонтар мегардид, ё аллакай чанд бор чемпиони ҷаҳон мешуд? Умедворам, ки саволи маро ҷавоб медиҳед. Агар Месси ба дигар давлат Масалан, агар Месси шаҳрванди яке аз кишварҳои аврупоӣ мешуд, дар яке аз тимҳои миллии Аврупо бозӣ мекард, имкони чемпиони ҷаҳон шудан бисёр дошт ё на? Хуб, ин суол суоли аҷоиб ҳам ҳаст. Бале, аҷоиб аст. Аргентина метавонист даже бо дар ҳамин ҷоми ҷаҳонам муваффақ шавад. Муваффақ шавад. Яъне агар Месси, барои мисол, масалан, дар Фаронса, ҳамчун шаҳрванди Фаронса мебуд, зодаи Фаронса ё Португалия мебуд, ё Италия, имконият, ё Испания, имконияти чемпион шуданаш бисёртар буд ё на? Ин футбол аст, пешгӯӣ карда намешавад. Бале. Хуб, болотар ишора кардед, шумо барои чӣ ба Ҳиндустон рафтед. Як каси дигар ҳам инҷо савол медиҳанд. Хуб, Манучеҳр суол медиҳанд, ки ба Комрон Турсунов Истиқлол пешниҳод кардааст, ки ба даста биёяд. На, на. Ин тавр нест? Не, ин тавр нест, чунки дар Ҳиндустон лигаи мо лағв шуд. Лағв шид. Аз ҳамин сабаб ман бо оилаам баргаштам. Рӯзои наздик бо бармегардам то Бо оилатон бармегардед? Бале, бале, бо оилам. Бале. Хуб, як кас, як нафари дигар суол медиҳад, Шарипов: як ҳайати 11 нафара бо сармураббиаш дар ҷаҳон, ба андешаи Комрон Турсунов, ҳайати рамзӣ ба андешаи шумо: дар дарвоза кӣ, дар хати дифоъ, дар марказ, дар ҳамла? Аз тамоми? Аз тамоми, фарқ надорад. Хуб, дар дарвоза ки аст ба назари шумо беҳтарин дарвозабон? Ҷанлуҷи Буфон. Ҷанлуҷи Буфон. Дар ду нафари ҳимояи марказ? Александр Неста и Фабио Канаваро. Аз канорҳо? Аз канорҳо аз чап Роберто Карлос, аз тарафи рост Кафу. Кафу. Дар маркази ниммуҳофиза? Макалеле. Боз? Зидан, Франческо Тотти. Се нафар. Месси, Роналдо и Роналдои зубасти. Роналдои бразилӣ? Бале. Сармураббӣ? Сармураббӣ? Бале. Мураббиҳо бисёр. Аз ҳам мураббие, ки барои шумо писанд аст, тактикаи ӯ барои шумо писанд аст, умуман, на танҳо тактика, ҳамчун мураббӣ беҳтарин. Клаудио Раньери. Раньери? Чаро Раньери? Чун ма ҳами нағз мебинам футболи италиявиро. Ташаккури зиёд. Хуб, фикр мекунам, ба суоли худ посух гирифтанд. Хуб, мо, мухлисони Истиқлол, мехоҳем, ки Комрон Турсунов ба дастаи Истиқлол даъват шавад. Ягон вариант пешниҳод нашудааст? Шумо болотар ба ин чиз ҷавоб гуфтед, ки вариант нест. Бале. Хуб, дар мавриди он ки дастаи Раҷастан Юнайтед дар кадом лига аст, болотар ҳам ишора кардед, чунки мухлисон мепурсанд, ки дар кадом лига аст. Албатта, аз дивизиони якум ба Ай лига ин даста. Хуб, Мустафо савол медиҳанд: ассалому алайкум, ман мехостам бипурсам, ки Комрон Турсунов дар кадом даста мехоҳад карьерашро ба анҷом расонад, яъне охирин мавсим ё бозии худро дар кадом даста мебинад ва кумири ӯ дар футболи тоҷик ва футболи ҷаҳон кӣ аст? Чӣ хеле қайд кардам, аз дастаи Регар ТадАЗ, ки маро тарбия кард, бо мехоҳам дар ҳамин даста ба анҷом расонам. Хуб, футболбози дӯстдоштаи шумо дар Тоҷикистон ки аст? Дар Тоҷикистон? Яъне бозингаре, ки бисёр барои шумо писанд буд, шояд ҳамон сабаб шуд, ки шумо Футболбозони тоҷик ҳамаш хуб аст, лекин бисёртар ҳамин Чӣ хел ки ман ҳозир дар полузащитник, нимҳофиза, нимҳофиза бозӣ мекунам, ман бисёр ҳамин бозиҳои акаи Фатлоро бисёр тамошо мекардам. Яъне агар гӯем, ки кумири асосии шумо Фатло Фатло? Бале, ҳамо именно дар мавқее, ки он бозӣ мекунад, ҳозир манам дар ҳамон мавқеъ бозӣ мекунам. Бисёр тамошо мекардам бозиро. Мана даже ман ҳозир шуд, ки бо Фатло Фатлоевам бозӣ мекунам. Мисол, бозӣ кардам дар Истиқлол, бисёртар бозии ҳаваро тамошо мекардам. Бале, хуб, беҳтарин футболбози ҷаҳон ба назари шумо, кумири шумо дар футболи ҷаҳонӣ ки аст? Кумири ман аз Итолиё Франческо Тотти аст. Бале, ташаккур. Хуб, савол ҳамин, ки бозингари тими миллӣ барои чӣ ба як дастаи пасти дивизиони Ҳиндустон шартнома баст, ҳолон ки чемпионати Ҳиндустон лигаи олияш чандон хуб нест, менависад Манучеҳр. Не, яку намедонад футболи сатҳи Ҳиндустонро, чунки мегӯянд, шунидан кай бувад монанди дидан. То вақте ки надидӣ, бояд як гап гап назанӣ. Бале, ташаккури зиёд. Хуб, як нафари дигар менависад, Мирзоев: «Салом алейкум, савол ба Комрон Турсунов. Бо хело мураббиҳои хориҷа кор кардӣ, бо мураббиҳои испанӣ, португалӣ ва ғайраҳо. Фарқи байни мураббиҳои испанӣ ва португалӣ ва ҳамчунин фарқ байни сармураббии собиқи тими миллӣ Усмон Тошев дар чи аст?» Саволи хеле мун аст. Бале, бо сармураббии Усмон Тошев, ки қаблан дар тими миллӣ буд, ман бо он кор кардам, бо испаниҳо. Тренерҳо, чӣ хел гӯм, психолог ҳастанд, медонанд бо футболбоз чӣ хел гап задан, чӣ хел мулоқот кардан, футболбозро чӣ хел тайёр карданро инҳо дар сатҳи олӣ медонанд. Из яке аз инҳо Усмон Тошев. Усмон Тошев, кӯтоҳ гирем, профессионал, кори худашда профессионал. Бале, хуб, дар тими миллӣ Усмон Тошев давоми чанд сол фаъолият карданд ва тими мо ҳам дар лаҳзаҳои охирӣ натавонист ба марҳилаи баъдии рақобатҳои интихобии Ҷоми ҷаҳон роҳхат гирад. Сабаби инро шумо дар чӣ мебинед? Хай, сабаб, мисол, чӣ кӯшиш ки аз дасти мо омад, мо ҳамаро кардем, аммо як натиҷае, ки ё чор голе ки да мо нарасид, боис шуд, ки боис шуд, ки ба даври ниҳоӣ. Ба назари шумо, натиҷаи тими миллӣ қаноатманд буд дар ҳамон давра? Аку, мақсади мо ҳам баромадан буд. Ба давраи дигар. Бале. Хуб, чаро Усмон Тошев дигар фаъолиятро дар тими миллӣ идома надод? Агар идома медод, ин хуб буд барои тими миллӣ, барои футболбозони тими миллӣ? Хай, чӣ хеле ки худтон медонед, рӯзои охир бисёр ҳамин дар тамоми ҷоҳо дар бораи Усмон Тошев уже нависта мешуд. Интиқодҳо ҳам зиёд буданд. Бале, чун то вақте ки бо як ҳамон одам намешинӣ, ҳамсӯҳбат намешавӣ, мисол, дар борааш гапу чақ гуфтан, ин фикр мекунам, бефоида аст. Усмон Тошев ин дар кору фаъолияти худаш тамом профессионал аст ва медонад футболистро чӣ хел тайёр кунад. Бале, хуб, Комрон, дар оянда сармураббии тими миллиро чӣ гуна дидан мехоҳед? Ва ба назари шумо, мо аз ҳама футболбозонам пурсон мешавем, мураббии тоҷик хуб аст ё мураббии хориҷ, ба назари шумо? Аку, ман футболбоз ҳастам. Мисол, худ маҳаллӣ, худ хориҷӣ, мо ҳамавақт кори худамонро идома медиҳем: машқ, тамрин, ба бозиҳо тайёрӣ дидан. Мураббӣ медонад худаш футболистро чӣ хел тайёр кунад. Аку, мода фарқ надорад, кадом тренер мешавад. Мураббӣ мешавад. Бале, мо футболист бояд мураббӣ чӣ накунад, выбор накунад. Бале, ва масъулин, албатта, сари интихоби сармураббӣ талош мекунанд. Футболбоз ҳамеша нафаре аст, ки вазифаҳо, вазифаи мураббӣ дар назди ӯ мегузорад, ӯро бояд Бале, кадом мураббӣ дар назди футболист чӣ мақсаде мегузорад, бояд ҳамонро футболист иҷро кунад. Бале, шумо болотар гуфтед, ки тарбиятдидаи мактаби футболи Регар Тадаз ҳастед, яке аз дастаҳои маъруфи кишвар, ки солиёни зиёд дар чемпионати мамлакат, дар мусобиқаҳои берун аз Тоҷикистон бисёр хуб бозӣ кард. Аммо соли гузашта аввалин бор дар таърихи мавҷудияти ин даста як ҳолати бисёр ногувор рух дод ва ин даста аз лигаи олӣ рафт ба лигаи якум. Шумо ҳамин гуна ҳолатро чӣ гуна шарҳ медиҳед? Ба назари шумо, ҳамчун футболбози касбӣ, натиҷаҳои пасти дастаи Регар Тадаз дар чӣ буданд ва сабаби аслиашро мехостем аз шумо? Ҳамун соле ки Регар ба дастаи дар лигаи аз лигаи олӣ ба лигаи якум афтид. Ҳамон вақт ман нав аз Ҳиндустон баргашта будам ва 2 моҳ дар Тоҷикистон қарор доштам. Дар чандин бозиҳошон иштирок кардам, тамошо. Бачаҳо мегуфтанд, даста маош намегиранд, 8-7 моҳ бемаош бозӣ мекарданд. Ин якум дараҷа футболиста рӯафтода мекунад. Яъне ин таъсирашро расонид? Аввалин таъсири футбол ҳамин маоши футболбоз аст. Чун футболбозам аз пушти бозӣ кардан, аз пушти фаъолияти футболбозиаш. Футболбоз дигар кор надорад, ки мисол дар ягон ҷо бо кор кунад. Футболбоз фақат машқ, тамрин, бозиҳо, машқ, тамрин, бозиҳо. Бале. Хуб, ташаккури зиёд, Комрон, ва мехостем тахмини шуморо бифаҳмем, ки имсол ба назари шумо дар чемпионати Тоҷикистон кадом даста барои ба даст овардани унвони чемпионӣ даъвогар ҳастанд дар мавсими имсола? Чӣ хеле ки медонед, ҳозир тамоми футболбозони Истиқлол тарки даста карда истодааст ва фикр мекунам, ин дастаам ҳозир тамоми бо футболбозони таҷрибаро ба даста ҷалб мекунад. Хуб, ба назари шумо дар баробари Истиқлол, ки гуфтед, албатта даъвогар ҳам аст, киҳо боз метавонанд барои унвони чемпионӣ талош кунанд? Чандин соло Хуҷанд талош дорад, лекин нашидест. Барои чӣ Хуҷанд наметавонад унвони чемпиониро ҳадди ақал як бор дар таърихи мавҷудияташ ба даст оварад? Чӣ намерасад барои ин даста? Ман дар он ҷо бозӣ кардам, ҳамин 6 моҳи охир. Тамом мураббӣ нағз, менеҷерҳо нағз, ҳамин камтар машқу тамринҳо морна мо дар школаи дисеша мекардем, ки футболисти профессионал бояд дар он ҷо машқ накунад. Бисёр машқҳоро ҳамон ҷо мекардем ва рӯзи бозӣ мешид, дар бистсолагӣ бозӣ мекардем. Яъне ин таъсир мерасонад? Конечно, ин условияш нағз, маошош нағз, ҳама чизош на, ҳамин условие ки база надорад. База надорад аст. База надорад аст. Оё дастае ки база надорад, як гӯем ки қароргоҳ надорад, майдони машқу тамрин надорад, чӣ гуна дар лигаи олӣ бозӣ мекунад? Дастаи Хуҷанд мо медонем яке аз дастаҳое ки аз лиҳози молиявиам чандон танқисӣ зиёд надорад. Не, молиявӣ танқисӣ надорад. Хуҷанд ягон ҳамин машқу таъмирҳомо бисёртар ҳамин стадиони мактаби футболи алаф надорад онҷо. Бале, яъне ин таъсирашро ҳатман мерасонид ба натиҷа. Дар симент машқ мекунем. Чаро дар варзишгоҳи бистсолагӣ машқу тамрин намекардем? Аку намедонам, намедоданд моро, фақат ҳамин як рӯз пеш аз бозию и ба бозӣ оянда ба бозӣ тамом. Хуб, чаро дар бозие ки масалан дар мавсими гузашта баргузор шуд дар финали ҷоми Тоҷикистон, хуб, Хуҷанд пирӯзӣ ба даст овард? Хуб, ин ҳам яке аз дастовардҳои хуб ҳам буд ва он ҷое ки шумо рафтед, ҳатман як натиҷа ба даст овардед бо дилхоҳ даста. Ва ҷоми Тоҷикистон ҳам фикр мекунам як натиҷаи хуб ҳам аст барои фаъолияти шумо давоми 6 моҳе ки дар Хуҷанд будед. Бале, бале, ин бо кубок ба Ҳиндустон рафтам. Бале, ин хуб аст албатта. Конечно, хуб аст. Як бори дигар ҷоми Тоҷикистонро ба даст овардам. Бале. Хуб, ташаккури зиёд, Комрон, барои ширкататон дар барномаи 90 дақиқа. Умедвор ҳастам, ки мухлисон ва ҳаводорони футбол ҳам ба чанд суолҳои худ посух гирифтанд. Ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, ки Комрон Турсунов аз шаҳри Ҷайпури Ҳиндустон ҳам ба дасти холӣ наомаданд ва мехоҳанд як пироҳани аслӣ дастаи Раҷастан, ки бо исми Комрон ҳаст, онҷо дар пушт аст. Ва бале, ин бисёр нав аст, ба ин хотир мо намехоҳем, ки айни ҳол кушода кунем. Он нафаре ки дар саҳифаи барномаи 90 дақиқа дар Инстаграм пайваст мешавад, обуна мешавад ва дар озмуне ки баъд аз ин барнома мо эълон мекунем иштирок мекунад, метавонад соҳиби тӯҳфа шавад. Ва албатта шарту шароити озмун онҷо дар Инстаграм саҳифаи махсуси барномаи 90 дақиқа гуфта хоҳад шуд. Ва ҳатман фаъол бошед, обуна шавед ба саҳифаи 90 дақиқа дар Инстаграм. Ҳатман баъд аз анҷоми ин барнома мо эълон мекунем шарту шароит ва баргузории озмунро барои ҳаводорон ва бинандаҳои барномаи 90 дақиқа. Комрон, аз шумо бори дигар ташаккур мекунем барои ширкататон, ба фаъолияти минбаъдаи шумо барор мехоҳем. Умедвор ҳастем, ки дар тими Раҷастан Юнайтеди Ҷайпури Ҳиндустон ҳам як натиҷаи хуб ба даст меоваред. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Бинандаои азиз, барномаи 90 дақиқа ба анҷом мерасад ва то оғози саршавӣ ё мавсими имсолаи чемпионати мамлакат гурӯҳи эҷоди барномаи мо ҳам тасмим гирифт, ки бо чеҳраҳои футболи тоҷик дар ҳар ҳафта суҳбатҳои ҷолибу самимӣ анҷом медиҳад. То нашрҳои минбаъда сеҳатманду пирӯз бошед.